Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Идотон муборак шавад, бародарои азиз. Конкурси ташкил карда будем, иншоаллоҳ таоло, ки давом дорад ва бародароне, ки алҳамдулиллоҳ аз мо чиз хариданд, фардо, рӯзи шанбе, равон мекунем. Ногуфта намонад, ки дар ин конкурс тӯҳфа гузоштагием: 50 000 рубл, 10 000 рубл, 6000 рубл ва 5000 рубл барои касоне, ки номҳошон баъд аз фурӯхтани чизҳо қуръа меандозем. Агар номҳошон барояд, соҳиби ҳамин тӯҳфаҳо мешаванд. Хоб, тамошобинони муҳтарам, рақамҳои мо дар рӯи экран ҳастай. Занг бизанед ба тариқи WhatsApp. Иншоаллоҳ таоло, бо якояки шумо суҳбат мекунем ва чизҳоам бисёр кам мондаанд. Иншоаллоҳ таоло, ки равон кардан аз мо мешавад, фақат шумо мерем ва чизи худтонро мегиред. Ва дар охир мо, иншоаллоҳ, қуръа меандозем. Номи кадоме ки баромад, иншоаллоҳ таоло, соҳиби тӯҳфа мешавад. Умедвор ҳастам, ки касе, ки аз мо чиз мехарад, иншоаллоҳ таоло, фоида мебарад, зарар не. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.